алейкум бардорани аҳли ислом, бардорани Тоҷикистон, форсизабонон. Якду сухан оиди виза донишгоҳҳои Аврупо, Осиё, Амрико. Як-се видео тамошо кардам. Бачаҳои тоҷико дар ҳамин давлатҳо видео мекунанд оиди виза, донишгоҳ и так дале. Бачаҳои тоҷико мегӯянд ки мо шумо дар 100% виза мекунем, солона, 2 солона, 5 сола, 10 сола, 6 моҳа виза мекунем. Фақат шумо дар комментария Бритониё, Швейтсария, Америка ё ки дигар давлат, Хитой нависен. Мо шумо ҳама иттилоъот роӣ мекунем. Пас мо шумо дар виза мекунем. 100% карочи ғамша намехӯрем. Ё ки 100% донишгоҳ мо шуморо қабул мекунем, чунки мо ҷо дорем. Мегӯянд ки мо ҷой дорем. Мо квота дорем мегӯянд. Фаҳмидед бародаро? Хоб чӣ гуфтаниям бародаро, ҳамин бачаҳои тоҷик ёш, ҳамин касе ки видеоро дидем ки гӯяд ки мо шуморо 100% виза мекунем, бародаро 100% дурӯғ мегӯянд. Бовар накунед ҳамин миёнаравоҳо, да бовар накунед бародаро. Дар Инстаграм 200 000 300 000 подписчик доранд. Бо ҳамин бачаҳои тоҷикои худ мо бовар мекунанд. Ба худо ки бовар накунед. Ҳамин 100% гуфтанд ки мо шуморо туғрӣ мекунем, 100% дурӯға мегӯянд. Барои чӣ? Барое ки бародаро визара ҳеҷ ка намедонад шуморо 100% туғрӣ мекунанд ё ки не. Барое ки визаи офитсер 50 ба 50 метавонад любое время отказ кунад. Фаҳмидед? Бачаҳое ҳастанд ки грин карта буридагианд, ҳама документҳоро ҷамъ мекунанд, меранд меспоранд. Дар вақти супуридан визаи офитсер мегӯяд ки не, шуморо отказана. Мегӯяд тамом, шумо дигар коре карда наметавонед бародар. Фаҳмидед? Так што ҳамин бачаҳое ки ҳастанд ҳозир дар ҳамин Инстаграм туда шуда мегӯянд ки мо шуморо ҳама чия туғрӣ мекунем, бовар накунед бародар. Суми шуморо ҳаматонро ҷамъ мекунанд, ҳуҷҷатотонро ҷамъ мекунанд, вақти шуморо мегиранд. Кай ки визаспорӣ меред, худтон меред. Визаспорӣ мерен, шуморо просто отказ мекунанд, тамом бародар. Мегӯянд ки ха и аз дасти мо набуд. Фаҳмидед? Лекин суми шуморо мекананд бародаро. Оиди донишгоҳ бачаҳое ҳастанд ки мегӯянд ки мо чанда квота дорем. И чӣ хел ҳамин касе ки ҳамин гапа гуфт бародаро, бовар накунед тамоёда. Фаҳмидед? Чӣ хел ту квота дорӣ? Квота ту кӣ ҳастӣ? Ту ягон намояндаи донишгоҳ, намояндаи давлат нестӣ. Чӣ хел ту квота дорӣ? Шумо як камтар ақли худтонро гирон кунед, як камтар логикара, мантиқа фикр кунед бародаро. Квотае ки донишгоҳҳо ҷудо мекунанд, бисёриш квотаи бюҷети давлатӣ кати ҷудо мешавад. Фаҳмидед? International студентҳои байналмилалӣ аз квотаи давлат истифода мебаранд. Давлат ба ёра стипендия метавад ва дигар чӣ гуна. Фаҳмидед бародаро? Ва ин ҳамин квотаҳо бепул ҳастанд бародаро. Фаҳмидед? Ва шумо метавонед ки экзамена биспоред ва қабул шавед ва и так дале бародаро. Фаҳмидед? донишгоҳҳои Аврупоям боша ҳамин гуна ҳастанд. Ҳаста ки давлат субсидировать мекунад, яъне давлат маблағи шуморо пардохт мекунад. Ҳаста ки организатсияҳое ҳастанд ки пардохт мекунанд маблағи шуморо. Фаҳмидед? Лекин барои Аврупо, Амрико душвортар ҳаст барои донишгоҳҳо дохил шудан, барое ки уҷада бояд ки подтверждат кунӣ, бояд забондонита ё ки олимита ё ки ягон махсус чия душтагита бояд подтверждат кунӣ, тасдиқ кунӣ. Яъне не барои Хитоям ба фикрам ҳам хеле каме барои Хитои давлатҳои Осиё осонтара, барое ки уёда дигар гуна. Фаҳмидед? Уҷада языковые требования камтара дигар хеле. Фаҳмидед? Осонтара. Лекин в любом случае бародаро ҳамаш дар дасти шумоа. Ҳар кас да бовар накунед, визовый эксперт туда-сюда ёда бовар накунед бародаро. Худтон метавонед ҳамин вебсайти консулства давлат, донишгоҳ бидроен, ҳама иттилоота аввал худтон як бихонед, як фикр кунед ки чӣ оиди чӣ гап рафтаист. Барое ки и барои шумоe бародаро. То ки худтон ҳаракат накунед, ҳеҷ ка ба шуморо ёрдам намекунад. Агар ки шумо сумдори намедонам суми зиёде дошта бошед, албатта шумо метавонед пачка пула партоен, ҳама кори шуморо ҳал кананд. Ин мушкилӣ нест бародаро. Лекин виза ҳеҷ ка намедонам. Боядш мега ки ма 100% бовар дорам ки кай ки агар Дональд Трамп президент шава, муҳоҷирора ништякски мешава корушон. 100% бун осонтар мешава. Ина Дональд Трамп омад ҳозир наоборот ҳама муҳоҷирора депорт кардаянд. Фаҳмидед? Яъне Амрико рафтан бо душвортар шид. Фаҳмидед? Бо тим боле барои давлатҳои мусулмонӣ. Хитой бошад бародаро, ҳамун консулствои Хитой дар Душанбе бирен, як бор худтон суол пурсед.
як бор бифаҳмед, ё ки як бор аму бачаҳое ки дар хитои хондагӣ ҳастанд, як бор ҳамояш суол кунед ки чӣ гуна вазъият ҳаст, шумо чӣ хел споридед, метавонед ки шумо худтон според, барое ки ҳамаш дар дасти худтон, худтон каме забон надонед, худтон спорида метавонед бардоред. Барои ҳамин чанд ҳазор доллар медонам ки бачаҳо хароҷот мекунанд, лекин ҳеҷ чиз намешавад. Хулоса гап дар аст ки ҳар кас бовар накунед, аз худтон намонед бардоро. Давлатҳои Аврупоям ҳамин гуна аст бардоро. Фаҳмидед? Якчанд кас мара навист ки ака мо чӣ хел бирем уҷа. Ха навистам ки на донишгоҳ медурии чизаш, вебсайтиш медурии мактуб менависӣ ки ман ҳамин хели одам ҳастам, ман мехоҳам донишгоҳи шумо дохил бишам. Ва мара навистаистанд ки кадом вебсайт. Ба худо ки охи инҷа дар донишгоҳ 1001 та донишгоҳ ма тра личный консультанту ма тара маблағта нагирем. Охи шумоам камтарак хоҳиш дошта бояд бошед. Фаҳмидед? Шумо да ҳеҷ ка просто так кӯмак намекунад. Лекин шумо бояд охи як чегум шавқовар бояд бошед бардоро. Фаҳмидед? Ҳамин телефон доред, тикток тамошо мекунед, аммо ним соат тикток тамошо накунед. Як бор вебсайти ягон донишгоҳи Аврупо дуред, ё ки нависед ки International Students Free Study, яъне хондан дар давлатҳои Аврупо ё ки Осиё ройгон, тамом ҳамун Google ҳама иттилоъотам мебурад. Як бор бидуред, бихонед, ба ҳар кас боварӣ накунед бардоро. Грин карта якта видео тамошо карда мегӯяд ки $5 да туда сюда $20 да грин карта пур мекунем, нависен 5 кас да бепул, чанд кас да грин карта плаки. Короче, ҳамун грин картае бардоро дикарадия пур кардан. Фаҳмидед? Ақли зиёдам дар кор нест. Ҳамуҷа забони англисия, леки забони русӣ кати шумо метавонед Google Translate дора. Фаҳмидед? Переводчик кати истифода кунед. Ҳамун страница саҳифа ҳамаш ба забони русӣ, ба забони тоҷикӣ тарҷима мешавад. Пур кунед бардор. Шанси буридани грин карта як 1 на миллиард, 1 на миллиард реально. Фаҳмидед? Ин хеле шанси чегум кам аст. Лекин барои ҳамун шансам шумо мерен 50 сомон, 100 сомон меспоред бардоро. И ҳайф аст, не? Хай қаз сумдор боше, харидан гиред, кардан гиреде, лекин ба фикри ман кори дуруст нест. Барои ҳамин аз худтон набошед, ҳамеша илмталаб бошед бардоро. Фаҳмидед? Илм зиёд намешавад, знание не бывает много бардоро. Иқро биисми раббика аллази халақ. То ҷаҳон буд аз сари одам фароз, кас набуд аз роҳи дониш бениёз. Ёра шумо бояд бидонед бардоро. Так что дар амони худо. Ассалому алайкум.